салом ба ҳама, шумо дар канали Магатоп қарор доред ва имрӯз мо ҳар як даромади машҳуртарин ширкатҳои дар соҳаи технологияро ҳисоб карда онҳоро ба маоши коргарони оддӣ муқоиса хоҳем кард. Пас видеоро то охир тамошо кунед. Рафтем. Биёед аз ширкати Apple оғоз мекунем. ба фикри ман ҳеҷ кадоме аз ин ширкатҳо ба назорат кардан ниёз надоранд. Пас биёед рост ба даромади солонаи ширкати Apple шурӯъ мекунем. даромади Apple дар як сол 62 миллиарду 114 миллиону 688 доллар дар як сол. Ин хеле ҳам зиёд аст. 5 миллиарду 176 миллиону 224 ҳазор доллар, 272 миллиону 540 ҳазору 800 доллар дар як рӯз, 7 миллиону 189 ҳазору 200 доллар дар як соат, ё танҳо 119 ҳазору 820 доллар дар як дақиқа. Дар як секунд 1997 доллар ё 113 ҳазору 829 рубл аст. ҳоло ҷолибтаринаш он аст, ки даромади яксекундаи Apple 4 моҳаи маоши як муҳофизаш мебошад. ҳоло Samsung 47 миллиарду 900 миллиону 160 ҳазор доллар дар як сол, 3 миллиарду 991 миллиону 680 ҳазор дар як моҳ ва дар як рӯз 133 миллиону 56 ҳазор доллар, 5 миллиону 544 ҳазор доллар дар як соат, 92 400 доллар барои як дақиқа, дар як сония ё 82 780 рубл. шумо медонед, ки ин маблағ маоши 3 моҳаи муҳандиси лоиҳакаш дар Ярослав аст. иҷозат диҳед бори дигар хотиррасон кунам, ки шумо мехоҳед муҳандиси тарроҳи Ярослав бошед. дар комментария ҳатман фикри худро баён кунед. мо Microsoft-ро хуб мешиносем. ин ҳамонест, ки аз ҷониби муҳандиси Билл Гейтс таъсис ёфтааст ва дар ин ҷо мо рақамҳои камшумор дорем, яъне 36 миллиарду 671 миллион 616 ҳазор доллар ё 3 миллиарду 55 миллиону 968 ҳазор доллар дар як моҳ, 101 миллиону 865 ҳазору 600 доллар дар як рӯз, 4 миллиону 244 ҳазору 400 доллар дар як соат, 70740 доллар танҳо дар як дақиқа, 1179 доллар дар як сония ё 67203 рубл дар як сония ширкати Microsoft ба даст меоварад. даромади яксониягии ин ба тавре, ки як одами оддӣ бояд фаҳмад, ки ин маблағ чӣ қадар аст. инҳо 3 маоши моҳонаи фарошон дар пенза мебошад. ба назар чунин мерасад, ки шумо ба канал обуна нашудаед. пас зудтар обуна шавед, то аз беҳтарин роликҳо бехабар намонед. дар комментария дар бораи чӣ будани видеои навбатӣ нависед.